ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем, пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Инчунин даврӯзаҳои фурӯшиам ҳастанд. агар шумо дар хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шавад, дар WhatsApp имо экран буда рӯй кунем, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Бухтар, аз ноҳияи Фархоз, аз шаҳри Ҳисор, Ваҳдат ва Рӯдакӣ ва Хуҷанд ва дигар тарафҳо ҳастанд. Инчунин заминҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, Бухтар, Хуҷанд, Кӯлоб ва аз дигар ҷоам ҳастанд. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 160 сомонӣ. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем то охираш тамошо кунем. маромад рафтем. Ина бачаҳо гираниса машта аз ин ки гузашта омад. Ина бачаҳо акад чӣ хел гузашта омада ай граниса 100% акад ин ами хели бекам ин ами акай барон дар қисмат шумо ай мақсад мебара бе очират мегзарона мебиёра. ин амо мақсад ягон камбутӣ набуд 100% мошин камфор нест ара бада мен пен нест ай мошин граница рав бошед кадомет ки документ надори бе документ ҳам документдоршам гузашта рафтестай эҳтиёт кунед ҳамон мен меқапатона тафтиш накарда он пул теша мегзарем мебед. ина ко ина 5 кас бе документ буд. мен набуд 100% ара ҳам хела ина мошин ака бетонеши бо занг базонидин амрӯз. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. якам даврӯзаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки тамоми даврӯзаҳо ҳастанд ки бо сифати аъло ва ҳама намуд дизайн ва нархҳошон аз 5000 сомонӣ то 10000 сомон шам ҳастанд. аинда арзоншам ҳастанд ва аинда болошам ҳастанд. олами даврӯзаҳо тамоми намуд дизайн кард, тамоми намуд свет карди ва тамоми ҷои Тоҷикистонда ҳамаи намуд шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон даставка доранд. яъне ки инчунин ҳам установка карда метиҳанд, ҳам даставка то дари хонатона. кадом гӯшаи Тоҷикистон боша мегӯяд, яъне ҳамагӣ мақсад ки даставка доранд. ин даврӯзаҳо қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ. ин ҳамин рақамҳо ҳастанд ки мақсад ки даврӯзаи усто акаи Хуршед. метавонем ки аз ҳамин рақамҳо беҳтарин мақсад беҳтарин даврӯзаҳоро заказ кунем ва беҳтарин маълумоташа гирем. дӯстони азиз, агар ягон мошинои мақсад ки Матиз, ягон намуди мошинои Тико ҳам боша, алишам мекардиянд. мақсад ки барои дастишона ягон мошинои Тико ё ки Матиз дар кор буда, агар ҳам хали мошин дошта бошен бо даврӯзаам алиш мешавад. агар шумо аз номи канали мо гап занем, ба шумо бо даврӯзаҳоро мақсад ки арзон ва скидка мекунем. боз такрор мекунем ки ҳамаи намуд свет, ҳамаи намуд дизайн ва ба тамоми Тоҷикистон даставка доранд. усто Хуршед. ин ҳамин рақамҳо мегафон шуда 24 соат кор мекунанд ва ҳамин рақамҳо шуда ҳам имо ҳам WhatsApp пайваст шуда. дарошон аз 5000 сомонӣ то 10000 аст. аинда қимат чам аст бо арзон шуда. чӣ хеле ки шумо заказ кунед, кадом намуд оҳани ғавз кардед, кадом намуд оҳани средини, чӣ хеле ки махбуб бошад. тамоми намуди даврӯзаҳо ҳастанд. маромад ба шумо тавсия метавонем аз номи калимо гап занен, ба шумо скидка ва арзон мекунанд. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. дим хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ мешавад ки қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, дар ҷайҳун, яъне ки сари пулда пеши таможнӣ. ноҳияи Қумсангир яъне ҷайҳуни ҳозир аст, сари пул пеши таможнӣ. ҷош ҷои беҳтарин, бениҳоят замини кушод. ҳамагӣ мегӯяд 50 сотиқ замин астае ки 12 сотиқаш мегӯяд документ дорад ва 8 дар хона мегӯяд кардагӣ астае. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ гирдаш маҳкам. баъзе хонаҳош ремонт дорад, баъзеаш рангу бор мекунен. 8 дар хона, 50 сотиқ замин, 12 сотиқаш яъне документални бо маълумотҳои пурра ва аниқша аз рақамҳошон мегирен. хона мегӯяд дастроста мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ ки боз муомила дорад. нархаш бениҳоят арзон астае. якумаш рақамҳои Телсел Тоҷикистон астае кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои Мегафон инашам кор мекунад. инашда WhatsApp пайваст нархаш 200 савдорат маромад занг занед.
мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад, ки срочнаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, кӯчаи Гравзод, лаби роҳи Калонда наздик. Духонага квартира ҳастад, ки дар сеюм ошӯна қарор дорад. 45 квадрати метра, об, свет, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. Назди роҳи Калонда мактаб, бозорча, бозори Калон, клиника ва дигар чо дар наздшай. Об ва свет мегӯяд доимӣ ҳастад. Хона ремонт дорад, яъне квартира тайёр ҳастад. нархша мегӯяд 280 тай бо арзон ам мекунем ва рақамҳои авилон ҳастад. шахсоне ки аз поёни Корвон, мақсад ки кӯчаи Гравзод, лаби роҳ агар квартира халки бошанд, ина маърамат ба шумо рақамҳошон нархша мегӯяд бо савдо мекунем. дӯстони азиз, шумо дам агар амхали квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои замини холии мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маърамат рӯй кунем, мо рекламада мегузорем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастад, ки срочнаи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Истиқлолият. 8 сотиқ замин масоҳат дорад, ки дудар хона кардагӣ тайёра, ки якта ҳоҷатхона, як баня, як кухнӣ, хонаҳо ремонтҳои замонавӣ, гидаш маҳкам, об, свет ҳастад. дарахтони мевадиҳанда дорад ва дӯстони азиз алишам мешавад ба квартира. ҳамин хонае ки дидесен ба сексия алишам мешавад. агар кадоме ки сумкати мегӯяд нархаш мегӯяд 220 000 сомонӣ ҳастад, ки бо савдои хуб мекунем. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшуна шахсоне ки мехарем маърамат бо занг занед бештар маълумот чакунед. алиш ба квартира. одамони коргар мегӯяд илтимос мегӯяд беҳуда нороҳат накунед, фақат одамони харидоре ки алиш мекардагӣ. рақамҳошон мегафон. аз куҷое ки ба шумо хона, замин, квартира ки лозим аст дар комментария нависед. агар ки мо ёфтем якум шумода видео карда пешкаш мекунем. фақат ба хотири меҳнатои мо лайкира занед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад, қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғунтепа, дар маркази шаҳр, яъне ки центр. духонага квартира ҳастад, ки дар панҷум ошӯна қарор дорад. 42 квадрати метра. хай ремонтҳои замонавӣ, новостройка дом, уже одамо зиндагӣ доранд. маркази шаҳр, ҳамаи шароитош кати об, свет ҳам ҳастад. хай мақсад ҳамаи чизҳои рӯзғори зиндагиро дорад. отдельно мақсад душ, пуш, ҳоҷатхона, баня, ҳамаш қоидавӣ бо сифатҳои ҳозира замонавӣ. нархи квартира мегӯяд 240 000 сомонӣ ҳастад, бо арзон мекунем ва шахсоне ки мегирем ина рақамҳои мегафон шуд. 240 000 сомонӣ. хай бо рафта бинем ва қачон муомила кунем. дигар маълумотҳои пурраша соҳибашон нагуфтаем. дӯстони азиз, хоҳиш мекунем ки ба хотири меҳнатои мо я лайки бепула гузорен, дареғ надорен. агар ки имконият бошад навора дар кадом сайтҳое ки метавонем падисаш кунем, кадом хонае ки лозима дар аз куҷое ки набошад нависед, пешкаштон мекунем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастад, ки инашам срочна ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур. дигар кадом ҷамоат кӯча маҳаллаша нагуфтиянд. шаҳри Душанбе, территорияи ноҳияи Шоҳмансур. 3 сотиқ замин масоҳат дорад, ки седар хона кардагӣ ҳастад, ки барашда баня, ҳоҷатхона, ошхона дорад. гидаш маҳкам. хай хонаҳо тайёра барои зиндагӣ кардан. нархи навоша чанқа арзон мекардагиша бо аниқ када мегирен. ҳозирашта мегӯяд нархаш мегӯяд 250 000 сомонӣ. харидори аниқ беша мегӯяд омада бинан муомила мекунем. пеши хонаш стияж кардагӣ аст ва дарахтони навниҳолам шинодагӣ дорад ва инчунин гидаш маҳкам. хай хона обшин тайёр ҳастад. ин ҳамин рақамҳои тисел соҳибшуна тиселаи мақсад ман метавонед занг занед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, пеши даврӯзаи Ромид. духонага квартира ҳастад, ки дар нуҳум ошӯна қарор дорад. 54 квадрати метра. боб, свет таъмин ҳастад. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ, термос ва лифтам дорад. хона мегӯяд бо бисёр чош мегӯяд, мане ки фурӯхта мешавад. бо баъзе қисми чизи чораш кати мегӯяд фурӯхта, бо баъзе чош обшин. об ва свет мегӯяд пайсара, лифтам мегӯяд кор мекунад. пеши даврӯзаи Ромид. нархаш мегӯяд 240 000 сомонӣ ҳастад. савдо дорад. дар комментария бисёр хоҳиш мекардем ки аз шаҳри Ваҳдат квартира монем. ина бари шумо квартира нархаш 240 000 сомонӣ савдо дошта бо баъзе чошкатӣ. мақсад бо ина рақамҳошро мегафона бо занг занем муомила кунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ.
хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри бухтар дар Қизиқалада. яъне ки аз шаҳри бухтар мақсад ки саршавишт аст территорияи Қизиқала. 12 сотиқ замин маҳсулот аст ки 14 хона кардагии тайёр, 1 калидор, 1 баня, 1 ҳоҷатхона дурушта, ремонтҳои хонамаш замонавӣ, боз фундаментҳои аловхона, анҷомхона, баня, кухни, ҳоҷатхона мегӯяд партофтагӣ аст. баъзеш тайёр аст. боз мақсад оби кулли 12 тонна ҳам дорад. хонаҳо тайёр аст, хай ҳамаш 100%. боз 300 донаи дига мегӯяд семен блок ҳам дорад. ин ҳами рақамҳои Мегафон Тоҷикистон аст ва рақамҳои Россия. дар рақамҳои Россияшон ахираш 50 WhatsApp-ам пайваст доранд. шахсоне ки мехарем бо қачон занг занем муомила ки нархаш 180 савдо дорад. то қад суми холӣ 180 савдо дорад. метавонед ки дар WhatsApp-шон ёки занг занем нависем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Фидавсӣ. қафои пожарникои Корвон аз пеши даврӯзаи Корвонам роҳ дорад. роҳи асосиш мегӯяд аз гардиши Зебошка. духонага квартира аст ки дар дуюм ошӯна қарор дорад. 37 квадрати метр, об свет аст. об ва свет мегӯяд постоянияй. хоб квартира дом яъне ки канализатсия дорад. роҳи калон дар наздикаи асфалта, ҳуҷҷатош 100% аст. хай обшуд трезаҳош тарафи иснай. ягон савол иловагӣ боша мегӯяд соҳибаш занг нархаш мегӯяд 270 та. муомилаи хуб дорад. ремонтҳои замонавӣ, новостройка дом уже одамо зиндагӣ доранд. боз такрор мекунем нархаш 270 та. савдои хуб дорад. хона хай тайёр. мақсад набо рақамошон Мегафон аст, метавонем занг занем. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо я лайки бепула фаромӯш накунем ва навора полисияш кунем. дар комментария нависед ки аз куҷо ба шумо хона лозим аст. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар тарафҳои деҳаи Уртабӯз. аз роҳи калон мегӯяд ҳамагӣ мегӯяд 20 метр дурунтар. 7 сотиқ замин, 4 дар хонаи кардагии замонавӣ, 4 дар хона ремонтҳои беҳтарин. хоб хонаҳо мегӯяд ҳар як кадомашон тайёра медорӣ, фақат зиндагӣ мекунӣ. хоб нархаш мегӯяд 155 та. бо муомила мекунем ва рақамҳошон Мегафон аст. ин хай ошхона, баня, кухни дошта. дӯстони азиз, рости гап хона хеле маълумот шуд, соҳибаш кам гуфтагӣ аст. ба ҳам хотир метавонед ки бо занг зада пурсед. территорияи Фархор, деҳаи Уртабӯз, аз роҳи калон мегӯяд ҳамагӣ 20 метр мегӯяд дуртар. хоб ин ҳами рақамҳошон мумкин WhatsApp-ам бошад, ки рақамҳошон рақамҳои соҳибшона Мегафон аст. метавонем бо қачон занг зада муомила кунем. фақат дастгирӣ кардантона фаромӯш насозем. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ дар 3-юм микрорайон, доми 13. духонага квартира аст ки дар 4-ум ошӯна қарор дорад. 47 квадрати метр, боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. дом мегӯяд 2 подъезда аст ва термосики мақсад 100 литра калоно дорад мегӯяд соҳибаш. хонаҳо мегӯяд кришаш мегӯяд созаи веранда дорад, балконам дорад, яъне ки панелни домай. хонаҳо духонага кардагӣ хоб 3 микрорайон, доми 13, ремонтош беҳтарин, доми 4 ошӯна, ҳамаш қоидавӣ, 2 подвалай бо чизе ҳам доштае. хоб нархи квартира мегӯяд 255 та. бо арзон мекунем ва рақамҳошон рақамҳои тисели Тоҷикистон. шахсоне ки аз Хуҷанд ки агар ҳамин хел квартира лозим бошад, метавонед занг зада маълумоти пӯша гирен. марамад. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дар деҳаи Навобод. 7 сотиқ замин масоҳат, 3 дар хона кардагии тайёр, об свет аст. 1 та ҳаммом, 1 калидор, 1 кухни, 1 подвал бо 1 тагар термис ва бочкаи об, криша ҳамаш қоидавӣ. хай хона обшин гирдаш маҳкам, наздикиш дар мактаб, мағоза, хай қушулоқ обшин маркази ноҳия мегӯяд. аз марказ мегӯяд мақсад аз центриш ҳамагӣ 4 километр мегӯяд то хонара ҳастай. роҳш мегӯяд асфалт. хоб нархи хона мегӯяд 190 000 сомонӣ аст. бо арзон мекунем ва рақамҳошон ин ҳастай тисел. 190 та савдои хуб дорад. 3 дар хона, ҳаммом, кухни, калидор, ҳамачи подвал дорад. гирдаш маҳкам.
дӯстон азиз чанд қадр маълумоте ки соҳибаш ба мо расм ба шумо пешкаш кардем агар ягон маълумотҳои иловагӣ бошад агар хоҳем боина занг занед қачон мақсад пурсен гирем. мегзарем ба 13 замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар райони Фирдавсӣ маҳаллаи Навканд қариби мактаби 43 гуфтага ҳастай соҳибаш 6 сотиқ замин маҳсул ҳастай ки 3 дар хона фунда мерехтага ҳастай ва якта калидорушкатӣ яъне хона мақсад коробкааш фундаментош тайёр ҳастай метавонен хонара баъдори нархаш мегӯяд 21 000 сомонӣ бо савдо дорад. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.